О, салом алейкум, мардуми ғариб, бародарои ма, апа, хӯварако, ҳама каса сӯзаки, хубаки, ҷамаки, гирдаки, риждакин дар номтон ҷон. Бай, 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 хонара бинен, бачаёча, хонара хушрӯгиву бамазагиву гирдаки ҷамакиша бинен. Ина, бародарои азиз, бисёрат хонаи арзон дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Душанбе мехостед. Бачаёча, хонара мо то ҳадди имкон ба шартҳои замонавӣ кардем. Хона шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Саркиштӣ. Бародари азиз, ин пост, поёни пости Корвон, дасти рост, рай Ҳисор мегардӣ, маҳаллаи Саркиштӣ, пеши мактаби 120. Дар пеши хона мактаб, мачид, садик, стадион, ови 24 соата, свет ш постоянный, чор дар хона ба тамоми ремонтҳои замонавиш, бачаюча, то ҳавлию стяжка ҳама тарафа кардагиай. Хулосаи гап, чӣ мондагиай? Як инами мелочёвка бигем, як камтарак мелочёвка кш мондагиай, уборка муборка. Бародари азиз, нархи хонара нигоҳ кун, ки 485 000 сомоние, бо муомила савдо дора. Хона шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Саркиштӣ, ҳавлиш 2,5 сотих, бачаюча, 2,5 сотих ҳавлӣ дора. Не ки, бародаро, хона хонаи шаву арӯсиай, хонаи ката катай бигибигие. Аввале нигоҳ кун, ба тамоми замонавӣ ремонтош кардагиай. Аввале устора хоб бурда, тай адёл да печидагиай, намеҷунба, камкам касалӣ, ба фикрам, чӣ шидагиай, хинахракай ку хичаполи печондагиай, ба фикрам, устоя бё нарасемиш. Нигоҳ кунем, бародаро, хонаҳои ката ката ба тамоми ремонтҳои замонавӣ. Бародари азиз, хона хонаи шаву арӯсиай. Хона, бовар кунем, аввале, бародаро, просто успеть кунем, ки дигар хеле хонаи арзон нест. Шербачаку, просто успеть кунен, успеть кунен. Баъд бисёрш меяд, ки ака, зангат мезанем, мегӯем, фурӯхтӣ. Шӯхӣ, бародари азиз, и хеле хона як соата мегиранаш, куни камитонан маҳсулот човардагиян, бояд жингас бизананд. Хулоса, бачаё, кастум та мегирӣ, меои, ҳама замонаи нав. Э, бародар, оли истифода бурдагӣ нест, нигоҳш кун, оли истифода бурдагӣ нест. Пачка хонаи пачка, маҳсулоти пачка, нарх 485 000 сомон. Бародари азиз, успеть кун. Ин ҳам як уборка муборкаш мондага, дарвозаша рост мекунад, ҷош намемона. Бародар, меои, зиндагӣ мекунӣ. Чор дар хона, кухни, пухни, баня, очатхона, ҳама алоҳида кардагиай. Хона лави рай мошина. Бародари азиз, и хеле айраи асфалт, транспорт хеле бугӯи дур не. Неми дарвозаи хонат мебури, бародар, маршрутка раман мекунӣ, мешинӣ, ро се сумак метӣ, Корвон мерай, ноҳияи Фирдавсия. Бародаро, даномтон ҷону, просто хушрӯги маҳаллара нигоҳ кунед. Ина, бародари азиз, рай калони транспорти мошингард. И хеле хона дига якҷо меёвӣ? Ҳона пеш знак да мачид, садик, мағоза, мактаб, ҳамаи чия. Бародари азиз, просто бачаҳо, успеть кунед, занг бизанед. Боқӣ дар панои Алло бошед.